салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш без сумма. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе 7 километр дар рӯ ба рӯи бозори ховарон. якомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, гипрайзем, дар назди деҳқонбозор, доми 14 ошёна. нархи 1 метр квадраташ $350 то $450 места. метавонед боз бо мошин иваз кардан. мошин бо нархи бозор қабул кардан мешавад. харидор бошад, марҳамат занг занед. аз соҳиби хонаҳо маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳошон имо дорад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, колхози Россия, кӯчаи Чил Меҳроб, 6 сотиқ замин, 5 дархона бо таъмири замонавӣ, ошхона, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, канализатсия дорад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бо маслиҳат. хона аз масҷид 400 метр дур мебошад. хона бо тамоми меблаш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дар кожазавод қарор дорад. 6 сотиқ замин, 4 дархона, баня дар дарунаш. нархи хона бошад 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об дар назди хона мебошад, яъне дар ҳамсояҳо ҳастак. суве доимӣ ҳаст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. рақамҳошон имо дорад. хона айни ҳол коробка мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, раёни фирдавсӣ, якомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, поёни корвон, якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 31 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, раёни Зарафшон, якомната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, гипрайзем, военный городок, дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. Дукомнаса квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свети доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем. Дукомнатсаи квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 57 метр квадрат нархаш бошад. 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свети доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон. яккомнатаи квартира дар 16 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свети доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона 20 этажа мебошад.